دوستانه کنیم برای شما. مرحمت برادران عزیز، خدمت که سوال داشته باشید یکون بین خود صحبت میکنیم، یکون سخنی داشته باشید مرحمت گوش میکنیم. سرول لایک افزنی از طرفی بلوگذاری. شما دی برادران عزیز، خواستیم یه صحبت برادران نکنیم. مرحمت چی سخنی داشته باشید در کامنتاری نویسید. علیک سلام دارک، علیک سلام. خوبه نکه سلامتی چخیل. رحمت برادر عزیز میشه شکر سوز خدت خوبی تنجی. امروز به کار اومدیم گفتیم بر وقت را یک افیر کنیم یا صحبت کنیم. الو میروان، همه وقت صحت سلامت باشید دارک، هر کجا که باشی. درک اما کسی شما دی برادرو خواستیم یه صحبت کنیم. مرحمت گفتی اون بچه کو چخ چخ کنیم. راسته افیر میکنیم دیر میشود بسیاری ها نمیدرایم. مرحمت درک کنی سخن کن از کجایی، چی نام داری، در کدام مسئله های. که اگون تیونیتین باشد تیار میکردی به نزدیکی زکست داریم. سلامت باشی ردنوی. یک مینوسی تنجس از یک برادری اسامدینی ما پیشتمزوری صدردین خوندگی است. تویونای بیزی بی بعد زورای برادرو یکی بیزی بی بعد قینای سوز کنی به همون خاطر ریتمش کمی از ریتم خوندگی اصلی صدردین فرق میکند، صدردین نجوین فرق میکند و بسیار مینوسی خوب است. دوام نوکیش قریب 6 مینوت است یا که 7 مینوت است. بگیم که پاپوریای در داخلش چند سرود است، با همین خاطر سوز کردنش کمی مشکله. خوش آمدی شاه اورگینال، خوش آمدی. سلام علیکم. علیکم سلام شاه اورگینال عزیز جان. علیکم سلام عزیز جان، خوش آمدی برادرو. نام عینالدین که از شهر کلوب. او عینالدین، در عینالدین سلامت باشی بهترین. بچه‌کوی کلوب با پیش بچه‌کوی کلوب بچه‌کوی دوستوری صوت نوا هستن و عموما همه تاجیک زبان دوستوری صوت نوا است با جدا بچه‌های کلوب.
айниддин ака шарикулло дар гӯятарин ака интизорем тарафдори худем иншоалло. Саломат бошӣ айниддин, беҳтарин аст ва кӯшиш кардем ки ҳарчи амро зудтар тайёрш кунем. шоҳоригинал Қуронтепа ба пеш, беҳтарин бародарони Қуронтепа, фарҳангдӯст Саид салом. Саид хуш омадӣ. Саид хуш омадӣ. ҳамавақт дар канали мо аст ва медарояд, салом медиҳад ва аз аҳволи мо пурсон мешавад ва боз мебарояд. ҳар куҷое бошӣ саломат бошӣ Саид. ҳамсоя сӯзи тинҷӣ бешаҳр Аҳмад. Саид саломат бошӣ. Азизҷон чӣ ба минуси нав намебро чи набромадист. бародаро, ма хеле ки бародармо Айниддин дар инҷо сухан кард, барои чи як минуси туёна дархост кардак. ростис ин минус бо дархости акаи Аҳлиддин буд, хато накунам, агар худи ҳамон нафар ба ман равонаш кард, яъне ки бо дастгирии акаи Аҳлиддин аст ки онро ба мо равон кард, ки ман бениҳоят шод шудам. агар бародаро минус дошта бошед, метавонед дар номераи мо равон кунед, телеграм, ватсапи мо. бисёр хуб мешавад, чунки шумо доред минусе ки дигарон надоранд, дигарон доранд, шумо надоред, ба дасти шумо расад. ба ҳамин хотир ҳамкорӣ кунед, байни ҳамдигармон беҳтарин мешавад. хуб, хай зиндаvu саломат бошен. камтар кор баромад, бо иншоаллоҳ эфири оянда иштирок мекунем. соло публик хуш омадӣ бародари азиз. деки навиштагӣ хитаман нафаҳмидам, ба хотире ки имкониятш бошад забони тоҷикӣ ё ки забони русӣ бинавис. или добро пожаловать в наш эфир. хуб бародаро, эфири имрӯзаи мо ба ҳамон хотире буд ки мо эфиромона бисёр вақте бекор мемонам, эфирора сар медиҳам. чӣ хеле минус дар корай. азизҷон, бародар, чӣ хеле минуси тоҷикӣ дошта бошӣ, равон ки мо қабулаш мекунем. туёна аст ё ин ки сурудои кадом аз ҳофизои тоҷикӣ бошад, чунки имконияти мо айни ҳол дар ҳамин аст ки ман бо забони тоҷикӣ чунки ҳарф мезанам, ҳамин забонро медонам ва ҳамин забонро дар ҳамин шакли караоке мехоҳам ба самъи мухлисони савту наво расонам. чӣ хеле минус дар кора, хай гуфтем. ҷелками короче кол побл модер бин ҷелками. Мы не знаем ваши языки. Если сможете по-русски напиши или по-таджикски. хулоси гап, акаи Аҳлиддин минус ба мо равон кард, ҳамонро мо дар шакли караоке сохте судам радноё ва чӣ хеле ки гуфтам давомнокиш 6 ё ин ки 7 минут аст. ман он текстро аз Садриддин Наҷмиддин бигем аз сурудаш навиштам ва онро дар шакли матнӣ навиштагӣ дорам ва бо минусе ки равон кардагӣ аст мутобиқат намекунад. чӣ хеле аз суруд пеши қафо меравад. дар ин ҳолат гӯем ки аранҷировкааш тамоман каме дигар аст, тағйир додагӣ аст. ҳамонро мо як бори дига ай назар мегзаронем, матношо ба ҳамон суруд мутобиқат кунем, баъдан караоке сохта мешавад ва гап нест омада ҳастаи туёна. раднои азизҷон, номерои телефони маро бинавис, ватсап, телеграм аст. ман дар апрос мондагӣ нестам ки шумо бубиниш озиқ, ба хотире ки сухан кардистедид, ба ҳамин хотир. Хайриддин 23, салом алейкум. Алейкум салом бародари Хайриддини мо, хуш омадед дар канали имрӯзаи мо. метавонед дар номерои мо ватсап, телеграм агар надошта бошед, раднои любой навори караоке моро тамошо кунед, дар ҳамонҷо номерои ман навиштагӣ аст, телеграм, ватсапи ман. дар видеои асосӣ бидро номерои ман навиштагӣ, дар клавниш мебинӣ. як суруд шамон гӯш кун,
در همونجا نمره ما هست عزیز جان، روان کن انشاءالله. مینوس سوی توجیکی تویونه چه خیلی که باشد روان کن برادر عزیز. ما از نام شما در کانال گذاشته میتوانیم. گم نیست مده هست تویونه بهترین عزیز جان، انتظاریم خطه همه کسا. خیردین سلام خیردین، خوش آمدی. باز گفتیم باز میگیم خیردین کلیپ سیوم کمیکنی اکا радной хайриддин не айни ҳол клип сёмка намекунем, лекин дар нақша ҳаст ки мо ҳамон таҷҳизотҳои ба мо лозимаро бигирем, насиб боша мекунем сёмка. Федя ТВ хуш омадӣ бародари мо. Федя ТВ хеле лабоз набудӣ. хуш омадӣ бародар. мада ҳастай номерот азизҷон бошӣ. агар хато накунам равонам кардагӣ будӣ. телеграм дошти? агар хато накунам азизҷон, телеграм ватсап ҳамроҳи ман гап задагӣ ва агар хато накунам боз дастгириҳоам кардагӣ ҳастӣ. дар ҳолате ки мо хостем як компютер харидорӣ кунем, аммо аз тарафи канал мутаассифона ягон дастгирӣ нашид. не аммо шуд 2 нафар дастгирӣ кардан, якеаш аз онҳо азизҷон буд. агар ки ҳамин азизҷон ҳамон азизҷон бошад. саломат боши ака, дар хизмат будем ака. о Федя ТВ омадӣ хона? Федя ТВ сиҳат саломат сарбаланд расидӣ да хона? гуфтӣ ки ма хона бурам боз дар тамос мешавам, ҳарчи дар тамос будӣ. ва эфирои мо бародаро баъд аз кор мутаассифона мо мерем. чӣ хеле медонед вазъиятҳои гӯем ки ғарибира. айни ҳол мо дар кор дем, ҳозир дар кор ҳастем ва умуман бекор мондам. хостам як аз ин барвақтӣ суҳбат кунам. бисёриҳо аз тоҷикистон ҳастед, масалан дар тоҷикистон ҳастед, ман дар ин ҷо эфир мекунам, 2 соат фарқ мекунад. ба ҳамин хотир намедароям бисёриҳо бародаро. ва баъд аз кор ман 1 соат ним соат эфир мекунам. вақтҳои бекорӣ баъд аз кор меравам дар хона. метавонед иштирок кунед. мумкин ки соатҳои 10 тоҷикистон ё ки 11 тоҷикистон шавад. ва имрӯзам тасмим дорем ки ҳамин гӯем ки эфирро ҳангоми сохтани караоке ҳам суҳбат кунем, ҳам эфирро бисозем. хоб азизҷон, ба мо равон ка ҳаст як чанд минус сабшениёш дар ин ҷо омадан дидем. беҳтарин. хоб ҳо ака, зиндаву саломат бошӣ. беҳтарин аст. хонагиҳо ҳамасоз аст. Федя ТВ Федя ТВ яке аз подписчикони мо мебошад ки бародаро дар вақте ки донишҷӯ буд бо мо ҳамкорӣ мекард ва хизмати ҳарбӣ рафт. хеле ки медонед хизмат қарз аст, қарзи модарӣ аст, қарзи шаҳрвандӣ аст. хизмат карда омад. сарбаланд бошӣ Федя ТВ. хизмати модар ватан мегӯям, беҳтарин аст. хоб хайриддин 23 минус аранҷировка карда метонед бародар. хайриддин ман минус аранҷировка карда наметонам, не ки шиносое ҳастанд ки мекунанд. агар ки алоҳида дар тамос шавӣ суҳбат мекунем. лекин ман кӯшиш карда истодам ки ҳамин чизро аз худ кунам, яъне ки сохтани аранҷировкаро. насиб боша мешавад ба наздикиам. минус ман мекунам, сурудорам минус мекунам, аммо аранҷировка намекунам айни ҳол, лекин дар нақшаҳо ҳаст. хоб ака, трекҳои мара минус мекунӣ какранши чӣ бане Федя ТВ, мо дар хизмати шумоем. албатта мекунем. бародаро ҳамин лайка фаромӯш накунед, чунки дигарро хабардор шаванд. ягон соате ки ҳаст бо ҳам дигар суҳбат кунем, беҳтарин вақтмон мешавад барои мову шумо. бародаро ки як лайка бизанем ку, 2 та лайкай 7 нафар 2 лайк.
лайк имконият медиҳад бародаро хитондигар давомшам нагум хитон медоне ки чӣ имконият медиҳад ба мо шумо, яъне ки видеои моро тезтар дигарон мебинанд ва дар эфири мо даромада бо ҳам суҳбат мекунем ва доду гирифти минусҳо байни худамон мешавад. ака тарикои маро минус мекунем кагранши бале гуфтем лайк айман ака федя тв боши саломат бародари азиз, ҳар куҷое ки боши саломат бошӣ ва канали моро федя тв аз рӯзе ки гӯем ки ёфтаст ҳамин канала то имрӯза дастгирӣ мекунад ва ҳамчун дар хизмати ҳарбӣ ҳам буд бародаро бо мо дар тамос шуда суҳбат мекард ва инчунин канали моро дастгирӣ мекард. ҳар куҷое ки боши саломат бошӣ федя тв. ва бародаро ку ягон чӣ бинависе суҳбат кунем. хайреддин 23 ҳамиҷа ҳастӣ? медонам радной федя тв медонам подпис ҳастӣ будӣ иншааллоҳ мемонӣ. нагуфтам федя тв чира накуфтӣ нафаҳмидам. нуқтаи ғарми плюс кани бародаро ку ягон суханӣ бинависе забуд хайна забуд ягон чиз гап бинависагани федя тв. қасам ҳақ о акаи мо хушомадӣ салому алайкум ассалому алайкум қасам ҳақ салому алайкум ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи баракату. хушомадӣ акаи мо ба эфири имрӯзаи мо. эфири имрӯзаи мо ҳам хенум дора ки суҳбати ҳамдигарӣ чақчақ ҳарчанд ки телефон ҳам мекунед ҳамиҷа суҳбат ҳам кунӣ мешавад. боши акаи мо. акаи мо қасам ҳақ яке аз бародарони мо ҳам мебошад ки ҳангоми гӯем ки каналро кушодан бо мо буд ва иншоаллоҳ бо мо мемонад. ба макаса хуш омадед бародаро. ита дур нашнед чақчақ кунем навиштан мегиред суханотуна. ака партофтум дар телеграмат бадробин азизҷон саломат бошӣ ҳам минусҳои оригинал бошанд иштияк мешавад. ман дидам дар телеграм омад ба хотире ки гап задесам дар эфир ба ҳам хотир надидам шунозӣ надиромадам надидам шу. саломат бошӣ аз номи нами ҳамаи подписчико азизҷон бошӣ. хоб акаи қасам ҳақ охир анамун додар ки фуромӯш кард додар ки бигем ки чӣ меган допустим тамбалӣ мекуна беақлӣ мекуна бояд ки амо акам як бор занг бизана бга ҷоши додари мо хеле бад накунӣ. ма толко плюс партофтум намешавад. азизҷони мо толка плюс немада толка минус закурай гуфтам ки минус дошта бошӣ агар онҳоро мо пешкаши подписчикон гардонем беҳтарин мешавад. ма дар русига плюс лозим нест. ма насиб ака кай равони хона майли гам нест. боши азизҷон ягон минус боша парто минус туё на или тоҷикӣ. саломат боши раднои азизҷон ки
با ما هستیم و البته که ما هم کوشش میکنیم که تستر پیشکش شما گردونیم. کاراوکه صدرالدین نجمی‌الدین در شکل گیم که کاراوکه تویونه است و برای تویونه بهترین است. سلامت باشی عزیز جان. عزیز جان هر کجا باشی سلامت باشی و برادرانی که نو در اومده همه کس خوش اومدید و سخنهایی داشته باشید میدونید که بنایسه و گوش کنید. سنتیابر، اکتبر، نویابر، دکابر، ینوار، فوریه، ششم میرم. ششم سنتیابر در نظر داری؟ قسم حق ششم سنتیابر. عزیز جان ما ای جلالدین بلخی. او عزیز جان سلامت باشی جلالدین بلخی. اگر خطا نکنم کلخوزآباد ها عزیز جان. کلخوزآباد. سلامت باشی مردم کلخوزآباد هر کجایی که باشی. عزیز جانم یکی از подписчикони пешинаи мо мебошад ки дар телеграм канали мо ҳам ҳамкорӣ мекунем. боши ҳама каса. федия тв саломат бошӣ ва ин навиштагита хубш мешавад ки дар ватсап чахчах кунем дар ин бора. телеграм ватсап или ягонсига. қасам ҳақ о насиб саломат бошӣ бародари азиз. роҳи сафед дидагиёро салом гӯ ҳар куҷое бошӣ. федия тв ок. ман ка канал дорам ҳамура подписчикоро чихел бисёр кунем. бародар канал дори подписчикота зиёд кардан мехоҳӣ бисёр вақт бигем ки яраи асосиш ҳами да эфиро буромаданай. ва раи дигарш дар каналат чӣ мегузорӣ азиз ҷон? дар каналат чӣ мегузорӣ? хуш омадед бародароне ки нав дохил мешавед дар эфири имрӯзаи мо. эфири имрӯзаи мо чихеле агар айно моҷида бошед як суҳбат кунем, хостем як гуфтиаму бачаҳако чахчах кунем. خب برادران عزیز اینا چه خیلی که میدونید کانال عزیز جون رکلام میکنیم. کانال عزیز جون یعنی که مینوس تاجیکی و ازبکی رو میتونید از کانال عزیز جون هم دسترس کنید کسانی که دوستدار مینوس هستید.
саломат бошӣ азиҷон, парту силкаш. хуб, ягон суҳбатҳо бошад бародаро, нависед суҳбат кунем. кунест ягон кас сухан кунем бародаро. кане нависед ягон чиз. хушомаде бародароне ки нав дохил мешавед дар канали мо. хостем як суҳбат кунем. агар ки чақчақ кардан хоҳед, марҳамат нависем. хушомаде бародароне ки нав дохил шудед, марҳамат лайка мезанем. айтраи боло гузашта аз суҳбати бародарона мекунем. бародаро ҳамихи хаб мешинем, ягон чи наисед охи суҳбат кунем. ягон савол доир ба ҳамин контейнери худмон.
برادر خوش آمدی به کانال ما. خوش آمدی برادر با کانال ما. خواستیم یک صحبتی دوستانه داشته باشیم. مرحمت اگر که بنویسید صحبت کنیم. های انتظار شدیم کسی صحبت نکرد. باقی سربلند و خانواد باشید. با همین افیری امروزه رو به انجام میرسونیم. همه کسا سلامت باشی برادرو. در پناه الله باشه. как совершить